ягон бор худатон ё ягон хеш табуратон ба адвокато кор афтода шудаен аз хизматрасонишон истифода буде уман кори ҳамин адвокатора чикал баҳо метен шумо? ман ягон адвокатам муроҷиат кардаги нестам, барои ҳамин намедонам. наздико хеш табуро ягон Не. чинаш навидем? Медонем ки ҳамин вазифаи адвокато дар Тоҷикистон чиест? Не, ман муроҷиат накардам, барои ҳамин. дар хизматрасонияш он розӣ нестем. Чаро? дуруст намекунад. Сафедкунанда дар ҳама вақт рост сафед кунад. кори адвокато бисёр муҳим аст дар ҷаҳон, барои ҳама. мо шахсан адвокат ба кора мо ғалтид, кори моя ҳал кардан. ду адвокат шуд, якта адвокаташ хай дар Тоҷикистон хай хуб нашуд. баъзе ба ном адвокат, лекин ҳеҷ ёрдам намерасонад. аз вай зарар аст ки ягон фоидааш нест. мумкин шароитҳои хуб мисол ташкил кардан дар кор ки мисол ҳамо мисол бечораҳо кор кунанд, тонанд кор карда. бо чӣ гуфта метавонем? уман медонем вазифаи ҳамин адвокато чи аст? вазифаи сафедкунандан адвокато. чӣ гап мезанам мисол корое ки адвокат дар кор мешавад, бояд ҳама адвокат биро бигирад. ҳимоя кардани ҳамон одамда чӣ кор мекунад? чӣ орзу дорен имрӯз ки ҳеҷ доранд? тинҷи оромӣ ҷиноят камтар шавад, адвокатҳоам кам шаванд. кори адвокатора дар Тоҷикистон чӣ хел баҳо метен шумо? хуб вазифаашонро хуб иҷро мекунанд. ҳамин қашан мефаҳмам ки ҳамун ягон гунаҳгоре ки мақсад агар ёрӣ пурса ҳамора тарафдорӣ мекунам. Дига ягон чиз дига ман ба он дода наметавонам. Об этом все знали, что квартира не дядина, что все. пеш аз марги падар ҳама медонистанд ки хона аз ман буд, аммо амакам дар он ҷо зиндагӣ мекард. вале вақте гуфтам ки хонаро холӣ кунад, амакам гуфт ки хона дигар аз ман нест. ман адвокат гирифтам. вай ниёзи маро бароварда накард, аз уҳдаи вазифааш набаромад. шояд ин ҷо омилҳои гуногун буданд, норасоии таҷриба, шояд омилҳои иқтисодӣ ҳам нақш бозиданд. ман акнун ҳаргиз аз хизмати ҳомиёни ҳуқуқ истифода намебарам. худам аллакай кодекси ҷиноятӣ, шаҳрвандӣ, хонаводагӣ ҳамаашро омӯхтам. дигар фақат ба худам такя мекунам. Я изучила уголовный кодекс.